салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Срочно дӯстон, 06 фурӯши ВАЗ 2106 фурӯшӣ. Мошин дар шаҳри Хуҷанд буда дӯстон. Солаш 98, бензин, газ қатъӣ мегардад дӯстон. 4 та баллон нав, техас мотор ва таънировкаш 8 моҳи дигар мондагӣ соҳибаш мегӯяд. Мошин аз зурам зуртар, яъне ки таъриф карда мондааст, ягон расход надорад. Ҳама расходе ки буд соҳибаш кардааст дӯстон. нархаш 31500 сомонӣ мегӯяд. Арзон мешавад, аммо савдо дар назди мошин. рақамҳои телефони соҳибаш 92 894 2000 дӯстон. рақамҳои соҳибаш мебошад, метавонед занг занед, маълумоти бештарро гиред дӯстон. агар реклама дошта бошед дӯстон ба монандаи мошин, хона ё ки дигар намуди техникаҳо, имо ватсапи мо дта 0440 2592 дӯстон метавонед муроҷиат кунед. агар реклама дошта бошед, марҳамат мо тайёрем ки рекламаи шуморо намоиш диҳем дар канали худ. дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. ҳамарӯза бошад дар канали мо рекламаи мошин, хонаҳо ва дигар намуди техникаҳо мешавад. тамошо кунед дӯстон. барои диққататон якҷавон ташаккур.